Эй Ҳорун! Эй Ҳорун! Эй девона! Кай ақли ту медарояд? Ман девонаам ё ту? Албатта ки ту девонаӣ. Оқил буданатро чӣ гуна исбот мекунӣ? Ман медонам ки қасрҳои бо ҳашамати ту абадӣ нест, аммо ҳаёти охират абадист. Ман барои охират омодагӣ мебинам, ту бошӣ барои дунё. Қасрҳо бунёд дорӣ ва дунёи худро обод месозиву охирататро хароб. Ба ин хотир метарсӣ ки ин ободиро гузошта ба он вайрон наравӣ, дар ҳоле ки ту аниқ медонӣ хонаи охиратат онҷост. Ҳорун, акнун ба ман гӯй, ки девона аст? Ба Худо қасам ки рост мегӯӣ. Боз ягон насиҳатам кун. Китоби Худо барои ту басанда аст, ба он чанг зану растагор шав. Ягон эҳтиёҷ дорӣ ки онро бароварда кунам? Бале, се хоҳиш дорам. Агар ту онҳоро бароям иҷро кунӣ, аз ту сипосгузор хоҳам шуд. Бигӯ. Умрамро дароз кун. Ман наметавонам. Маро аз чанги Азроил наҷот деҳ. Ин аз дасти ман намеояд. Пас маро вориди биҳишт созу аз дӯзах наҷотам деҳ. Ман қудрати инро надорам. Ин тавр ки бошад, ту ғулом ҳастӣ, на шоҳ, ва ман аз ғуломон ҳоҷат намепурсам. Эй хоҷа, дар ин ҷаҳон чаро бехабарӣ? Рӯзону шабон дар талаби симу зарӣ. Сармояи ту аз ин ҷаҳон як кафан аст, он ҳам ба гумон аст ки барӣ ё набарӣ.